салом, барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 28 октябри 2020 сол аст ва хабарҳоро аз тоҷикистон шурӯъ мекунем. ҳаракати ҳавоӣ байни Душанбе ва Тошканд то аввали соли оянда мавқуф гузошта шуд. мақомоти ду давлат наметавонанд ба ҳеҷ ваҷҳ таърихи дақиқи оғози парвозҳо байни пойтахтҳоро муайян кунанд. дар нимаи моҳи октябр ҷонибҳо имкони аз 1 ноябр барқарор кардани парвозҳо байни Душанбе ва Тошкандро баррасӣ карданд. сипас ин моҳлатро то 1 декабр мавқуф гузоштанд. аммо ҳоло моҳлати нав 1 январи соли 2021 баррасӣ мешавад. менависад Азия Плюс бо истинод ба манбаи худ. гуфта мешавад ки вазъи душвори эпидемиологӣ бо сабаби пандемияи коронавирус дар минтақа имкон намедиҳад ки дар ин масъала тасмими фаврӣ ва ниҳоӣ бигирад. дар ҳамин ҳол агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон барои аз саргирии парвозҳо ба Тошканд иҷозатнома гирифт, аммо санаи дақиқи парвози аввал ва ҷадвали парвоз маълум нест. ёдовар мешавем ки қаблан баъзе расонаҳо бо такя ба вазорати нақлиёти Ӯзбекистон хабар дода буданд ки аввалин парвоз байни пойтахтҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шояд 28 октябр анҷом шавад. пештар хабар дода шуд ки мақомоти Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар бораи аз саргирии парвозҳо байни Тошканд ва Душанбе ба мувофиқа расиданд. ҳаракати ҳавоӣ байни Тошканд ва Душанбе шомили соли равон дар заминаи пандемияи коронавирус муваққатан қатъ гардида буд. мавзӯи дигар хабарҳоро идома медиҳем. рӯзи душанбе 26 октябр сафири фавқулода ва мухтори Қирғизистон Жаниш Рустенбеков бо муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Музаффар Ҳусейнзода мулоқот кард. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Қирғизистон. дар ҷараёни муколама сафири Қирғизистон ба намояндаи департаменти корҳои хориҷии Тоҷикистон бо вазъи кунунии дохилии сиёсии кишвар мулоқот дод. маълумот дод. сафир таъкид кард ки Қирғизистон ба тамоми ӯҳдадориҳои байналмилалии худ ва иҷроиши қатъии ҳама шартномаҳо ва созишномаҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи қаблан имзо шуда пурра содиқ мондааст, гуфта мешавад дар паём. дар вохӯрии Жаниш Рустенбеков ва Музаффар Ҳусейнзода ба масъалаи аломатгузории марз низ диққати махсус доданд. ҷонибҳо инчунин имкониятҳои таҳкими ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон аз ҷумла ҳамкории муштарак дар доираи созмонҳои минтақавӣ ва байналмилалиро баррасӣ намуданд. нашри хабареро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ба мавзӯи дигар назар мекунем. бонки миллии Тоҷикистон ба системаи нави интиқоли пулӣ Union Pay International Co иҷозатнома дод. тибқи маълумотҳо иҷозатнома барои фаъолият дар Тоҷикистон аз ҷониби Union Pay International ба муҳлати 3 сол дода шудааст. қайд карда мешавад ки дар асоси қарори баровардашуда раҳбарияти Union Pay International бояд ба реестри операторни низоми пардохти назди Бонки Миллӣ сабти дахлдор ворид карда шавад. Union Pay International Co як ширкати фаръии Чина Union Pay аст ва ба амалиёти берун аз чин тамаркуз кардааст. хидмат аз ҳама серталаб дар Тоҷикистон интиқоли пул аз Русия ва кишварҳои диди давлатҳои мустақил мебошад. шаҳрвандони ҷумҳурӣ ки ба хориҷа ба кор мераванд ва тавассути пайвандҳои пардохтҳои интиқолӣ ба хишовандону наздикони худ маблағ мефиристанд. тибқи маълумоти Бонки Миллии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2020 ҳаҷми интиқоли муҳоҷирон ба Тоҷикистон $999 миллион ташкил додааст. муҳоҷирон ки дорои малакаи касбҳои махсус мебошанд барои вуруд ва иқомат дар Русия имтиёзҳо мегиранд. ҳамзамон олимони хориҷӣ низ метавонанд ба гирифтани шаҳрвандии Русия тибқи нақшаи сода кардашуда умед бубанданд. Парламентская газета менависад ки ҳукумати Федератсияи Русия барои ислоҳоти қонунгузории муҳоҷират кор мебарад. пас аз қабули маҷмӯи қонунҳо, минтақаҳо дар якҷоягӣ бо вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия метавонанд бо назардошти вазъи бозори меҳнат, вазъи демографӣ, ҷинояткорӣ ва нақшаҳои шаҳрсозӣ квотаҳо барои вуруди муҳоҷиронро худашон муқаррар кунанд.
дар доираи ислоҳоти нави мақомоти маҳаллӣ бояд на ба омури хориҷоне ки аллакай ба онҳо зиндагӣ мекунанд, балки ба пешгӯии вазорати корҳои дохила дар бораи шумораи онҳо дар соли оянда такя банданд. барои ҷудо кардани квотаҳо меъёрҳои возеҳ пайдо мешаванд. Масалан, афзалият ба хориҷон дода мешавад ки аллакай дар русия на камтар аз 6 моҳ кор карданд ва дар давоми сол дар донишгоҳ ё коллеҷи маҳаллӣ таҳсил карданд. акнун омили муҳими таҳсил ва касби муҳоҷир хоҳад буд. ҳузури хешовандон шаҳрвандони федератсияи русия даромади қонунӣ ва надоштани доғисудӣ ва ҷаримаҳои маъмурӣ низ барои гирифтани шаҳрвандӣ истиқбол карда мешавад. қоидаҳои нави тақсимоти квотаҳо иҷозатномаи истиқомати муваққатиро пеш аз ҳама ба он хориҷонӣ фароҳам меоварад ки аллакай ба шароити зиндагии як минтақаи мушаххас аз ҷиҳати иҷтимоӣ мутобиқ карда шудаанд ва инчунин нақшаи ҳамгироӣ бо ҷомеаи русияро дорад, шаҳр додааст вазорати корҳои дохилии федератсияи русия. хабари дигар ва назаре ба русия ва ӯзбекистон мекунем. русия ба ӯзбекистон аввалин клиникаи сайёрро барои расонидани кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ супурд, хабар медиҳад мақомоти Роспотребнадзор. дар клиника инчунин аз ташхиси вируси норасоии масунияти одам COVID-19 гепатити вирусӣ, ёрии акушерӣ ва гинекологӣ гузаштан имкон дорад. ба гуфтаи муовини раҳбари мақомоти Роспотребнадзори Русия Ирина Брагина, кори муштарак дар шароити имрӯзаи пандемияи сирояти нави коронавирус беш аз пеш муҳимтар аст. ӯзбекистон яке аз шарикони калидӣ дар минтақаи Аврупои шарқӣ ва Осиёи марказӣ мебошад ки Федератсияи Русия бо он муносиботи дарозмуддати пурсамар ва лоиҳаҳои муштараки илмӣ дар соҳаи пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ аз ҷумла вабо, сурхча, ВИЧ, гепатити вирусӣ ва дигар сироятҳоро дорад. аз ин рӯ мо ҳамеша омодаи кӯмак ҳастем, гуфтааст Ирина Брагина, муовини роҳбари мақомоти Роспотребнадзори Федератсияи Русия. қайд карда шудааст ки ҳамкориҳои байни кишварҳо дар мубориза бо COVID-19 идома дорад ва кӯшишҳои мақомоти Ӯзбекистон дар самти ҳарчи зудтар ба эътидол овардани вазъи эпидемия дар кишвар дастгирӣ карда мешаванд. дарҷ гардидааст ки русия омода аст ба ин равандҳо кӯмаки зарурӣ расонад. ёдовар мешавем ки дар охири соли 2019 тоҷикистон низ чунин клиникаи сайёри тиббиро дар асоси автомашинаи камаз аз русия ройгон дарёфт кард. ин барномаи ройгон барои ташкили системаҳои самаранокии назорати эпидемиологӣ, расонидани хидматҳои пешгирӣ ва табобати саривақтии аҳолӣ аз ҳар гуна бемориҳои сирояткунанда равона гардидааст. таҳвилоти тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед ва аз русия ба испания меравем. духтурон ва ҳамшираҳои тибби беморхонаҳои давлатии Испания рӯзи сешанбе як корпартоии сартосарӣ карданд то эътирофи хизматҳои онҳо дар мавҷи аввали коронавирус ва беҳтар кардани шароити кори имрӯзаро талаб кунанд. طبق اطلاع Евроньюз, бинобар зарурати пешгирӣ аз издиҳом ва нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ дар таҳоззуҳҳо дар назди парлумон дар Мадрид на бештар аз 50 нафар ширкат варзиданд. сарфи назар аз он طبق маълумоти Конфедератсияи Миллии Иттифоқҳои касабаи коромандони соҳаи тандурустӣ аз 267 000 нафар духтурон ва ҳамшираҳои тибби давлатӣ 85% ба ин корпартои аввалин дар 25 соли охир пайвастанд. аз ибтидо мо ҳама чизе аз дастамон меомадаро кардем, аммо бо мурури замон аз мо ҳарчи бештар талаб мекарданд ва ҳеҷ ҷуброне надидем. манзурам пул нест, балки субот ва эътирофи касбӣ. имрӯз изтироби мо ба ҳадди худ расидааст, иқтибос овардааст Евроньюз аз қавли табиби беморхонаи марказии шаҳри Мадрид Надя Герсия. дар Фаронса пеш аз эълони чораҳои шадиди карантинӣ иҷроя дар башоратҳои шадид қарор доранд. рӯзи сешанбе нисфи каатҳои ҳама шӯъбаҳои эҳёгарии мавҷудоро беморони гирифтори коронавирус ишғол карданд. маъмурини беморхонаҳои Женева бошанд умедворанд ки ба ихтиёриёни таҳсилкардаи тиббӣ ва кормандони ба қарибӣ ба нафақа баромада барои мубориза бо шумораи рекордии беморон ки дар рӯзҳои наздик интизор мераванд зиёд шаванд умед мебанданд. ба гуфтаи директори беморхонаи шаҳрии донишгоҳ Бертред Левре, имрӯз шумораи қабулшудагон бо ташхиси COVID-19 давра ба давра
افزایش می‌یابد. ما امید داریم که 200 متخصص در آینده نزدیک به ما همراه شده در مبارزه با بحران کمک می‌کنند. امروز نوبسته از تشخیص همه به کمک نیاز دارند، گفته است برترن لوره. تفسیر اساسی خبرهای این ساعت‌های تاجیکستان و جهان را شنیدید. سلامت باشید. در ساعت‌های بعد انتظار خبرهای تازه بمانید.